Ассалому алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали Автолайф. Бародарози мо дар мошинбозори Душанбе ҳастем, мошинбозори рӯзи шанбе. Навора тамошо мекунем ва лайкҳоро ҳама ба мисли ҳамешагӣ бимонен ва саҳар насиб боша навори навро бо пага аз ҳаминҷа пешкаши шумо мегардонем. Агар ягон мошин дига мондагӣ боша барои шумо маъқул дар комментария нависонен. Саломат бошен, Худованди меҳрабон ҳамата нигаҳбон боша. BMW M5 бачо кузовҳои 530 солш 2008 майоз я маҷо шахшу ба навор мегирем бародаро тамошо кунен. Хоб уҷа танёвкаш афти чанд қаяка? 7 моҳ. Хоб барош электро 140 000 пробег дорад. Коробкаш автомат, кондиционер кор мекунам, манаонтош кор мекунам. Лукам дорад. Хоб объёми моторш 2 спорт, бензин ая. Чанд қар расход дорам? 9 литр. 9 та. Хуб касои да маъқул мешавад бародарон номро акара мемонем, занг мезанем, хай бо барои шумо пурратар маълумот метавад. Нақша чанд сом гуфти ака? 110 000. Хуб ҳам номрои телефон табу ака монем. Номрои телефоне ки гирён бошад. 918 918 52 52 64 64 87 87. Занг мезанем бародаро, хай бо муомила дорад. Мерседес Е-класс бачо солш 2006. Объёми моторш 5.5 ай бензин. Хуб ҷамъ аҷо шахшу ба навор мегирем, тамошо кунем бародаро. Растамош кашидаги охан, ҳуҷҷатҳош чанд қай? Хоб як сол ҳуҷҷат дорад, як салонша мегирем бародаро, салонша як тамошо кунем. Хоб ҳама наворотош кор мекунад, дарош электропакет, мултирул. Хоб 184 000 пробег дорад, коробкаш автомат, кондиционерш кор мекунад. Хоб люкам дорад. Хоб нагай хафоам мегирем, тамошо кунем. Чорматикай номеро шама мемонем, занг мезанем, касои да маъқул мешавад, хай бо барои шумо пурратар маълумот метавад. Истеҳсоли Япония мошин. Хоб нақша чанд сум гуфти ака? 130 та бо муомила дору хан. Номерои телефон табу монем. 901 31 08 80. Занг мезанем. Занг мезанем бачо, хай бо барои шумо пурратар маълумот метавад. Хай бо ин ахтонди ҳолати мошина. BMW пятёрка бачо солш 1990. Хоб кузовҳои 537. Хоб боз ҷамъ аҷо шахшу ба навор мегирем, тамошо кам бигирем. 8 моҳ ҳуҷҷат дорад. Коробкаш механик дорам. Чӣ баъд масъалаи задагӣ пӯшидагӣ надорад? Не, не, ё намеписам. 6 цилиндр. 2.5? Газа бензин ая? Чанд хар расход дорам? 50 километр. Аз ҷои сайркунӣ та. Расход надорам мотор? Не, ягон чи. Ҳама 100. Хуб, чанд сум гуфти яка нақша? 25. 25 ҳазор сомон ха? Ҳам нору ҳамон намешава? 008 88 01 08 занг мезанем бародаро, хай бо барои шумо пурратар маълумот мета. Хай бо ин ахтундин ҳолати мошина. Хой навачак сечкаи дига солуш 95 май. Бобо ҷам аҷо шахшу манавор мегиред, тамошо кунед, як гашта, ё? Як гашта. Газу бензин. Ҳуҷҷатош чанд хай балира? Ҳуҷҷатош 2 моҳи дига. 2 моҳ ҳуҷҷат дора, ҳа? Эй масъалаи задагӣ, пусидагӣ чӣ хеле бар? 100% ягон чашкаш вали табин надорад. Задагиш конкрет на. Хоб коробкаш механик. Ин кондиционер дора? Не. Надора, на ё? Хоб чанд сум гуфти яка нақша? 42 номро шоҳин ону бачаҳо занг мезанед, хай бо барои шумо пурратар маълумот мета. Ҳам номро ҳамон намешава? 95 66 91 11. Бензин ака, кондиционер ҳама кор мекунад. Мерседес, Мерседес бачаҳо кузовҳо 124, солуш 93 май. Оз ҳам аҷо шахшу ба навор мегирем, тамошо кунем. И уҷа тонировка чанд хай ака? 5 моҳ дига. 5 моҳ. Объём моторша 2.4 гуфтӣ? 2.8. 2.8 бензин. Обзорная камера. Хеле масъалаи задагӣ надору ха? Задагӣ надора, кузов ачинковия, намепусад. Хуб, чанд хар расход дорам ин ба? Газ бензин? Ҳа. 50 80 километр. Да, 11 литрда 80 километр расход дорам. Сириш кадан охир. Нақша чанд сум гуфти ака? Нақша. 45 та савдо мешава буха. Номро телефон табу монем. 905 40 98 98. Занг мезанем бачаҳо, хай бо барои шумо пурратар маълумот метем. Айб салонаш додам буда, салоншо натонистем гирифта. Пулта барош адин. Эй хай бо Ман дар салон шав мирем. Хоб 219 ҳазор пробег доштаи коробкаш механик, кондиционерш кор мекунад. Салон кожаный. Мерседес Бенз бачо кузову 124, хоб солаш 86. Хоб объёми мотораш як гашт, газа бензин. Оби уҷа дора бадака? 24 ҳазор ака. 177 ҳазор пробег дора, коробкаш механик. Лук дора. Бу чанд сум гуфти яка нақша? 24000. 24000 бу савдо мешаву хам бу ягон. Номро телефон ҳастам ҷамоне. 97 04 04 03 занг мезанед, хай бу барои шумо пурратар маълумот метавад. Бачаҳое ки 07 пурсидагӣ буден, хоб ин якта солаш 2011, хоб тонировка кардагӣ, як сол уҷа тонировка дора. Хоб задний камера кор мекунад. Касои намаъқул мешавад бародаро, хай номерои соҳибаш ҳаста, занг мезанем, бу барои шумо пурратар маълумот метавад. Объёми мотораш як гафт бензин. Нарха чанд сум гуфти яка? 43 ҳазор бо муомила дора. Ай занг мезанен, номеро телефон табу монем. 909 06 10 Мисал чанд? 909 06 10 Номеро шаймонам бачаҳо занг мезанед, хай бо муомила дора, бо савдо мешавад. 43.